iPhone 16 Pro Max нархш 8500 рубл, неки iPhone 16 Pro Max нест. И дърнеш полностью Android дай ай компанияи M-Horse 16 Pro Max. Потоки нови телефон овардагем, телефон тарзи крокунша ба шумо нишон метам. Бо я бор дига бумки и телефон iPhone оригинал неста. И телефон ай компания M-Horse промадагиай полностью корпуса ба iPhone 16 Pro Max монанди кардагиай. Даже ҳами кнопка ки дар 16 Pro Max ҳастай, ҳами кнопкам дар телефон кор мекунад. Чехоли 16 Pro Max дар телефон 100% туғри мегирад, любой намуд чехолш. И телефон паймати 8 ба 128 тага мешавад. Дар ҷа боша потоки навш овардагем, свети титан, свети чорни свет овардагем. Если что, агар телефон арзонтартон буфура, бо ҳамира 15 Pro Max овардагем ки 15 Pro Max 7500 рублай. 15 Pro Max ҳам iPhone 15 Pro Max ягон фарқ надора, просто дар нои телефоно, яъне Android ай компанияи M-Horse. Телефоно як тане телефона коробкаш қати овардагем. Худо хоҳад, агар шумо ҳам хел телефон дар кор шида боша, метавонед ки дар рақами болои экрандаги муроҷиат кунед, ё ки агар нархномо дар корштон боша, метавонед ки дар Telegram канали Realfon Москва подписа карда пайгирӣ кунед ва ҳамаи аксиҳо кафо намонем. Тарзи кор кардани телефона ба шумо нишон медиҳем. Худтон бинед ки мисол телефон чӣ хел кор мекунад. Телефон боша экранаш 90 Гц экрани телефон кор мекунад. Мана бинед тарзи кор карданша. Мана ҳама тарафа кор мекунад. Камераш боша 16 мегапикселаш, 16 мегапикселаш ин мехалар камера мекунад. 4x пеш мебура. Хитон мисол баҳотен бо нагем ки чӣ баи телефон 16 Pro Max ай, не ки ранг 16 Pro Max пеш намеёра, бо мегум дуруни телефон Android ай. И просто корпус 16 Pro Max ай. Дар селфи камераш боша 8 мегапиксел селфи камера мегирад ки набинем ки телефон чӣ хел камера мекунад. Операторон ба 16 Pro Max камера кардастай. Ин ранги инеми телефон ай карочи. Хоб, телефон боша чӣ хел фитон дар комплектатсияш дар бо майдон чӣ дора? Чехол, стекло, блок, кабел, ҳама чиз дора. Бо плюсият зашитная пленка дарни болои экранаш часпондаги ай. Як тайга бо наушники беспроводной ҳам дора ки ба шумо телефон нишон метам комплектча. Мана бинед. Хоб, бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Так, телефонро бинед. Хитон ва баҳотенид комплектира iPhone 16 Pro Max орзу мекунад. Дар дарни iPhone 16 Pro Max фақат кабел Type-C ба Type-C бишава, агар дар дарни чехоли прозрачный, чёрно прозрачный, я та блок мешава, блоки так чанд ватта боша, блоки хоб 10 ватта дора, я та кабели оригинал ва тайга наушники беспроводной компанияи M-Horse. Плюси бо дар ҷа мо мошинко овардагем. Мошинко барои подарка, барои продажа, барои мисол мӯи сар, кантовка, любой намудаш ҳастай. Метавонед ки муроҷиат кунед. Дастака ба тамоми областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Дохили Москва да бошен, то ҳамон метротона доставка мекунем. Агар ки адреси мо омаданӣ бошед, адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёний. Мебинед хе телефонако ҳамашон хе гирёнан. Мана телефони Power 6 ҳам мегирам, Power Neo 6. И телефон экранаш 120 Гц кор мекунад ва батарейкаш 7000 мАч аст. Просто мегирӣ ҳами хел вибр мекунӣ, агар маъқул шава ҷа тайгаш ҳам мегирӣ, коробка мекунӣ, подаркаакош қати мегирӣ мера. Подаркао гуфтам дар ёдим зад. Ин хел подаркаако дора. Дурунида 4 та телефон мондагиай, плюси наушник, мошинка, повербанк, массажёр, колонка, аксессуаро дар магазин мебинен, ҳамаш ҳастай ва метавонед ки як таша гирифта соҳиби подарка шавед. Если что, мо шуморо интизорем. Адреси мо я бор дига мегум, шаҳри Москва, метро Бутырская.